Ассалому алейкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Нафароне ки бори аввалан дар канали мо ҳатман обуна шавен, лайк монен дӯстон, дар номерҳои поён буда муроҷиат кунед, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. Хоб дӯстон, айни ҳол мо қарор дорем дар ноҳияи Шоҳмансур Скори дӯстон. Аз ин тараф бошад чордума пеши Милана мода дӯстон. Хонаи фурӯшӣ дар бинои Тотус ҷойгир аст дӯстон. Айни 53 бинои 16 ошона, хона дар 6 ошона қарор дорад. То охири видеоро тамошо кунед дӯстон. Шартномавӣ аст, техпаспортошон тайёр аст. Хона ба чизи чорааш фурӯхта мешавад дӯстон. Ду дар хона. Хоб дӯстони азиз, ана ба пеши ва двори бино дар омадем дӯстон. Ана ҳамин биное ки мебинед, бинои Тотус аст дӯстон. Аз роҳ нишон додем. Хонаи фурӯшӣ 6 ошона, ана ҳамин тризаи ҳуй аст дӯстон. Ду триза. Дар пеши ва двор детски площадка ва як стадион ва парковка дӯстон. Ҳозир баромада аз падест ва даруни хонаро нишон медиҳем дӯстон. Хоб дӯстони азиз, ана ба 6 ошона баромадем. Хонаи фурӯшӣ аз тарафи дасти рост, ана ҳамун якум хона аст дӯстон. инҷо дуто лифт. ҳозир дар омада хонаро мебинем дӯстон. падежо камера доранд. ростаки дӯстон як холи калон мешавад. потолокош фигура, кухниш студия дӯстон. хонаҳо ба чизи чораш фурӯхта мешавад. гуфтем ки ду дар хона 53 квадрат. ҳамаи хонаҳо топли пол дорад дӯстон. сето телевизор, кухни гарнитур, холодильник. аз тарафи дасти рост душевой мешавад дӯстон. кабина, ва ҳоҷатхона. ростаки якум хона спальня аст дӯстон. дуюмки хона зал дӯстон. як монитори калон телевизор дар ин хона. камтар свети камера бозӣ мекунад дӯстон. асфишени балон аст барои ҳамин. ду триза аз тарафи ва двори бино аст дӯстон. хоб дӯстон, хонаҳоро дидем. як бор дигар такрор мекунем. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Шоҳмансур Скори, доми айни 53.
бинои 16 ошёна, хона дар 6 ошёна қарор дорад. Дар хона 53 квадрат аст дӯстон. Топли пол ҳамаи хонаҳо дорад ва хона ба чизи чораш фурӯхта мешавад дӯстон. Битаваи техника ҳама чиз ҳаст. хоб дӯстон, шартномавӣ аст. техпаспортҳои ин бинорам тайёр аст дӯстон. нархи ин хона $68,000 амрикоӣ. хариду фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. муомила дорад дӯстон. номерҳо барои тамос 905 32 41. дар ан ҳамин номер ватсап аст дӯстон. дар номерҳои ватсап метавонед муроҷиат кунед. маълумоти пурраро соҳибмулк медиҳад дӯстон. хоб, дар канал обуна мешавем дӯстон. лайк мемонем нафароне ки бори авваланд ва хонаро баҳогузорӣ менамоем дӯстон. дар номерҳои поён буда муроҷиат кунед. ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. батарейкаи хонарам ҳаст дӯстон. оби гармаш кор кардесай батарейш мечаспонед. тамом. ягон проблема камбудӣ нест. хоб, то навори оянда.